давоми 2 рӯз дар шаҳри Душанбе пойтахти кишварамон мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ оид ба варзиши сабук миёни ҷавонони дораи на камтар аз дараҷаи сеюм баргузор гардид. дар мусобиқаи мазкур 7 даста аз ҷумла аз шаҳри Душанбе, вилояти Суғд, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ иштирок доштанд. дар рӯзи дуюми мусобиқот ҳавои кишвар боронӣ буд, аммо пеши роҳи духтарону писарони варзишгарро нагирифт ва онҳо дар намудҳои партофти ядро, ҷаҳиш, давидан ба масофаҳои гуногун бо монеаҳо ва бидуни монеа ва ҳамчунин давҳои эстафета бо ҳам нерӯ санҷиданд. аз ҷумла варзишгари ҷавону умедбахш ки то кунун дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ хуб дурахшида буд, тавонист дар яке аз давҳо зинаи якумро ба худ ихтисос диҳад. имрӯз мо дар мусобиқаи ҷумҳуриявии Тоҷикистон ҳузур доштем ва дар намуди 800 метра ман иштирок карда ва сазовори ҷои аввал шудам ва мехоҳам ки чемпиони ҷаҳон шавам. рақибонам бад набуданд. аз вилояти Кӯҳистони Бадахшон, аз вилояти Суғд рафиқчи ҷои ман буданд, ҳарифоям буданд ва ман онҳоро мағлуб карда сазовори ҷои аввал шудам. зимнан дар рӯзи нахусти мусобиқоти варзиши сабук духтарону писарони ҷавон дар намудҳои гуногуни ҷаҳидан ба баландӣ ва дарозӣ, давидан ба масофаҳои 10,000, 5,000, 1,500 метр ва 100 метр, эстафетаи 4% ва омехта нерӯ санҷида, дар рӯзи охир бошад партоби ядро, ҷаҳиши секарата, дав ба масофаҳои 5,000 метр, 3,000 метр, 800 ва 400 метр бо монеаҳо, 200 метр ва эстафетаи 4x400 метр баргузор шуд. макони баргузории мусобиқаи партоби ядро ҳам серодам буда маълум гардид. ин ришта низ дар кишвари мо маҳбубияти беш аз пеш касб менамояд ва Зайтуна Самадова, модари қаҳрамони олимпӣ, бо диққат нишондодҳои варзишгарони ин риштаро ба сабт мерасонид, то шояд аз миёни ин варзишгарони ҷавон низ дар оянда қаҳрамони олимпӣ ба воя расад. аммо дар дави 800 метраи бонувон агар бархеҳо натавонистанд ба хотири шароити обу ҳавоӣ то ба хатти ниҳоӣ бирасанд, барои Зуҳробону ки аз дастаи Хатлон як мебошад, ин мусобиқа бо ҳавои номусоидаш бисёр ҳам мусоид ба анҷом расид. ӯ тавонист нишондодашро беҳтар карда аввалин бор дар тӯли фаъолияти касбиаш ба унвони қаҳрамони ҷумҳурӣ даст ёбад. 4 сол шуд машқ мекунам ва дар 800 метра ҷои якумро гирифтам ва эҳсосотам хуб аст. пеш аз ин дар бисёр мусобиқаҳо иштирок кардам ва ҷойҳои намоёнро гирифтам ва ин якум бор аст ки ман ҷои аввалро мегирам. барои ҳамин эҳсосотам хуб аст. ба ҳар ҳол умедворем дарёфти ин ҷоизаҳо роҳро барои ҷавонони тоҷик аз ҷумлаи духтарону писарон ба мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳамвор хоҳад кард.